барои лексусвор видеоро то охира гӯш кунед чӣ мегӯм. Лексусча барои шумо 2010 барои шумо то охира гав мезанам тамошо кунед. ин мошин қарор дорад дар ҷо дар Москва дар бозори Бухта. Занг бизанед дар рӯи чӣ занг бизанед рақамҳои дар рӯи экранан бародаро. Шуморо полностью информатсияро хуб метиҳанд. Хуб рафтем. Азиз чӣ хеле ки мо гуфтем барои шумо хусус 2010 солаш ин номрош мақсад агар кадми баста навишкара бутунад ин ҳуҷҷат дора мақсад номрош ҳам номрои бомба ҳам бародаро бибинед барои шумо лексусча кожни салон яъне ки автомат лифт доран ҳамаш состояниш тинҷ лук чӣ мегӯянд хулоса тамоми санъат мошинча барои одамои ҳамин лексусвора кадме ки мефаҳма бои тиёмникадаги ҳама тарафа шароитош тинҷанд. дӯстони азиз дар ҷо дар Москва қарор дорам. бибинед мошин барои шумо дӯстон дискҳошам бомба шароитошам бомба обогревателник ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз бибинед телевизор камера ҳама тарафа хуб. бародари азиз кадме ки лексусвора мошина мефаҳме мошина 1 миллион 700 меган яъне ки пробегиш кама 700 меган бо чақчақ мешава. ҳар нафаре ки ин мошина боз мегӯм мефаҳма занг зани қачон суҳбат кунед алиш кардан намешава ба ягон чиз бартер чӣ мегӯям бо яборга ба хонарам алиш карда намешава ба ягон мошинам алиш кардан падвикуб кредит дода намешава. фақат дай бародар сумдар кора 1 миллион 700 чиклест бо суҳбат мешава. боз такрор мекунам мошин қарор дора дар Москва дар бозори Бухта. хуб лексусчаи хуб бо номрошам хуб ҳама шароитош тинҷ дар Москваи тарафи Россия. хуб бародар азиз бачаҳои лексусвор барои шумо лексусаки тинҷ.